Оғоз мекунем аз хабари на он қадар хуб. Шаби гузашта яке аз беҳтарин ҷанговарони ҷаҳон, ҷанговари пешинаи UFC ва Беллатор Энтони Ҷонсон даргузашт. Хотиррасон мекунем, ки чанд соли охир ӯ аз бемории вазнин худро табобат мекард, аммо кӯшиш мекард, ки оиди ин чиз ҳеҷ кас нафаҳмад. Ба ғайр аз оила ва наздикони ӯ ҳеҷ кас сабаби бемориашро намедонад. Ва чӣ хеле ки мебинем, вақту соаташ расид. Энтони Ҷонсон ҳамагӣ 38 сол дошт ва ҳама ӯро яке аз ҷанговарони бадҳайбати вазни ниммиёнаи UFC мешумориданд, аммо берун аз қафас ӯ инсони хеле хуб буд. Дӯстон, рости гап, ман мухлиси муҳорибаҳои Энтони Ҷонсон будам, чунки ӯ яке аз дурахшонтарин ҷанговарони ҷаҳон буд ва ба ғайр аз Дэниел Кормье ӯ дар вазни ним вазнин дигар ҳамаи рақибони худро шикаст дода буд. Ҳамон вақт Дэниел Кормье чемпиони вазни ниммиёнаи UFC буд. Мухлисони ММА Энтони Ҷонсонро бениҳоят сахт дӯст медоштанд. Гуфта мешавад, ки ӯ тамоман хейтер надошт, чунки инсони хуб буд ва доимо муҳорибаҳои дурахшон нишон медод. Қариб ҳамаи ҷанговарони UFC ва ММА ҳамдардии худро баён карданд ва мо низ бо онҳо ҳамроҳ мешавем. Дӯстон, чӣ хеле ки медонед, шаби гузашта Ҳамзат Чимаев ба чемпиони нави вазни миёна Алекс Перейра вызов дод ва чемпион беҷавоб намонд ва ба Чимаев ҷавоб дод: «Ман барои муҳориба бо любой ҷанговар омодаем ва хеле зуд инкишоф ёфта истодам. Вақте ки ту бо чунин шахсон ба монанди Гловер Тейшера тамрин мекунӣ, ту ҳаматарафа сахт мешавӣ. Ман бо любой кас ба муҳориба мебарам. Дар муҳориба зидди Адесаня ман исбот кардам, ки танҳо кикбоксер нестам, ман исбот кардам, ки пурра ҷанговари ММАем. Омода шудан барои чунин ҷанговар ба монанди Адесаня аз рақиби гӯштингир дида вазнинтар аст, чунки зидди рақиби гӯштингир ту дар лагери тамринӣ танҳо дар греплинги худ кор мекунӣ. Ана вақте ки рақиби ту ба монанди Адесаня ҷанговари ҳаматарафа аст, тамринҳои ту хеле вазнин мегузаранд», гуфтааст Перейра. Дӯстон, шахсан ман фикр мекунам, ки дар 5-6 моҳи тамринӣ ту албатта ки гӯштингири сахт шуда наметонӣ ва ман боварӣ надорам, ки Алекс гӯштини Ҳамзатро манъ карда метавонад. Аммо ҳамчунин ман боварӣ надорам, ки дарҳол UFC ин муҳорибаро ташкил мекунанд. Фикр мекунам, ки мову шумо реванши онҳоро бо Адесаня мебинем, чунки Исраил дар ҳақиқат сазовори реванш аст. Ӯ дар вазни миёна ягон маротиба шикаст хӯрдагӣ набуд ва камарбанди худро шаш маротиба ҳимоя кардааст. Аз ҳамин сабаб Ҳамзат Чимаев боз дар мобайн монд. Дар вазни ниммиёна чемпион реванш мегузаронад ва акнун дар вазни миёна низ чемпионро реванш интизор аст. Аммо, дӯстон, фаромӯш намекунем, ки UFC ҳама корро карда метавонанд ва кӣ медонад, шояд ки рақиби навбатии Алекс Перейра Ҳамзат Чимаев шавад. Ҳамчунин, дӯстон, шаби гузашта пулҳои коркардаи иштирокчиёни турнири UFC 281 маълум шуд. Пулҳои коркардаи Исраил Адесаня 1 миллиону 500 ҳазор доллар, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Алекс Перейра бошад 450 ҳазор доллар. Пулҳои коркардаи Дастин Порье 535 ҳазор доллар, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Майкл Чендлер бошад 350 ҳазор доллар. Пулҳои коркардаи Жанг Вели 290 ҳазор доллар, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Карла Эспарза бошад 390 ҳазор доллар. Дӯстон, дар наворҳои гузашта шумо дар комментария савол додем, ки чаро ки ҷанговари мағлубшуда аз ҷанговари ғолибшуда дида пули зиёдтар кор мекунад ва мо хостем, ки дар ин саволи шумо ҷавоб гардонем. Ҳар як ҷанговар, дӯстон, шартномаҳои алоҳида бо шартҳои гуногун доранд. Масалан, дар шартномаи Адесаня 1 миллиону 500 ҳазор доллар ба қайд гирифта шудааст, а дар шартномаи Перейра бошад 450 ҳазор доллар. Ва кӣ мағлуб мешавад, ки ғолиб, фарқ надорад, онҳо аз рӯи шартнома пул мегиранд. Боз як мисоли дигар: баъзе чемпионҳои UFC ба муҳориба баромада камарбанди худро ҳимоя мекунанд ва 300-350 ҳазор доллар кор мекунанд ва ин дар ҳоле ки онҳо чемпионанд. Аммо ҳаст ҷанговарон ба монанди Шон Омели, ки хеле машҳуранд ва мухлиси зиёд доранд ва онҳо дар муҳорибаҳои худ аз 400 то 700 ҳазор доллар кор карда метавонанд, яъне аз чемпион дида ду маротиба зиёдтар. Барои ҳамин, дӯстон, гап дар чемпион будан, ғолиб ё мағлуб шудан нест, гап дар шарт ва шартномаҳои бастаи ҷанговаро бо ташкилот аст. Умедвор мешавем, ки ин чизро ба шумо фаҳмонда тавонистем. Акнун мегузарем ба факти аҷиб. Дар соли 2022 се чемпиони UFC камарбанди худро дар панҷум раунд аз даст доданд: Гловер Тейшейра, Камару Усман ва Исраил Адесаня. Ҳар сеи онҳо дар панҷум раунд шикаст хӯрда, камарбанди худро аз даст доданд. Аз чемпионҳои африкоӣ бошад танҳо Френсис Нгану мондааст. Ду дӯсти ӯ дар панҷум раунд бо тариқи нокаут шикаст хӯрда, камарбанди худро аз даст доданд. Акнун аз чемпионҳои африкоӣ танҳо Нгану мондааст. Дӯстон, ба фикри шахсии шумо, Соли 2023 кадом чемпионҳо камарбандҳои худро аз даст дода метавонанд? Фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. То боздид, хонаободу сарбаланд бошен.